мақомоти беҳдоштии тоҷикистон аз коҳиши гирифторони бемории сил дар кишвар хабар доданд. мавзӯи табобат ва пешгирӣ аз сирояти сил дар як ҳамоиши дар душанбе баррасӣ шуд. мақомоти тоҷик аз пешрафтҳое дар мубориза бо сил гуфтанд ва таъкид карданд ки дар 10 соли охир сатҳи гирифторӣ ба ин беморӣ 3 баробар кам шудааст. яъне ки дар байни 100 000 аҳолӣ 85 бемор ба қайд гирифта мешуд ва фавт дар байни ҳамин 100 000 аҳолӣ 7 нафар ба қайд гирифта мешуд. ва дар соли 2022 охирон соле ки ҳисоббарорӣ карда шуд, ҳамин нишондоди беморшавӣ ба 100 000 аҳолӣ ба 39,7 ба 100 000 аҳолӣ расид ва фавт бошад аз бемории сил ба 1,0 ба 100 000 аҳолӣ расидааст. бемории сил ба гуфтаи мутахассисон гузаранда вале табобатшаванда аст. масъулони соҳаи тандурустӣ мегӯянд, дар Тоҷикистон шароит барои табобати ройгони бемориҳои сироятӣ аз ҷумла сил фароҳам шудааст. вале борҳо беморони сил шикоят карданд, ки доруҳои зидди ин беморӣ на ҳамеша дастрасанд. дар шароити хона ва пинҳон доштани бемории сил аз атрофиён ба хотири ангуштнамо нашудан ҳанӯз ҳам мавриди нигаронӣ будааст. сафар наимов баъди марги 2 бародараш аз бемории сил эътилофи ҳамкорӣ барои боздошти сил дар Тоҷикистонро таъсис дод. худаш низ гирифтори ин беморӣ буд. ҳоло аз он хушҳол аст, ки ӯ ва ҳамкоронаш ба даҳҳо бемор умеди зиндагии дубора мебахшанд. вақте аз таҷриба гап мезананд, гуфти ки аз забони луқмон гапро шиндан хуб аст. ҳамин гуна шояд як нафаре ки масалан ҳамин чиза рӯбарӯ шуда худаш ё ки ягон бигӯем ки аъзои оилаш бештар аз худи ҳамин шахс аҳамият додем ки бисёр гӯш мекунанд. мутахассисон ба иҷтимоӣ будани бемории сил таъкид мекунанд, ки шароити номуносиби зиндагӣ ва камбуди ғизои хуб метавонад боиси гирифторӣ ба сил шавад. чӣ зарур аст ки мисол шароит муҳайё шавад. ягон бемории музмин, хоб ягон сатҳи пасти масъуният, хоб шароити иҷтимоӣ, яъне ки хӯроки на он қадар хуб, ғизои носолим, хоб нокофӣ, яъне ҳама ин баъд мусоидат мекунад ки мисол беморӣ хуруҷ ёбад ё ки худаш сару гардани худашро баланд кунад. аз ин лиҳоз ин беморӣ мо бинобар ин мегӯем ки бемории иҷтимоӣ аст. шумораи умумии гирифторон ба бемории сил дар соли 2022 наздик ба 4000 нафар сабт шудааст. аз ин теъдод 30% кӯдакон буданд. гирифторони сил 6 моҳ табобат мешаванд. дар табобат ва таъмини доруҳои зидди сил созмонҳои байналмилалӣ беҳдошт дар Тоҷикистон низ саҳм мегиранд.